Я чиз мегӯ гӯш ки мара. Ксиоча без. Маям ксиоча. Маям ксиоча. Гадза. Меган Ҷои Москваи ма. давидан то меган ки давидани гусола то каҳдонай. Беномус агар наёвумта забонта да байни халқ набридам тамошо ки ту беси хита нишон те хели мардагвор хита нишон те мардак буне хели ма якум бародарои азиз модарои азиз хоҳарои азиз аввали аввал илтимос хоҳиш мекунам ҳамин видеоро тамошо кунед аввали аввал лайк мом паделитсаш кун илтимос ба хотири аллоҳ ки бениҳоят ин видео муҳим астай барои ана ҳамин шахсияте ки дар бари ма дидестен Гулмаҳмадов Алиҷон ном дора бародарои азиз хуб гӯш кунед ки чӣ мегӯм бародаро ин бародара муддати 6 моҳ шид қатиш ба телефон суҳбат мекунем бародар нак чандин блогеро ҳамин хекестаиша ин шахсият кадом блогере ки сурати каси рамона ки гум шидагия мега ин ба дигар номери занг мезана аввал полин дастават мекуна адресаву баъд ба як номери дигар занг мезана мега дар фалон отдела дар фалон ҷо маҳкамаи фалон проблема қатия срочно ҳамин қадр сум партоем ки мо ай фалон ҷоем ира меброрем хеш тавори ҳамду аяму одам сум талаб мекуна 20,000 10,000 мегира у одамонро 4 списка мепартоя ё ки беморое ки касалиое ки мемонем аллоҳ шоҳида ки 10 бори хидматам хеле сум гирифтагия як бор 7,000 як борига 20 чанд ҳазор гирифтагия ҳамин одам ҳамин шахсият фреб кардагия хича ай номи Раҳими Ғармию ай номи Исмоили Маҳмадзоир мегираву ё ай фалон фонди хайравӣ мегира ки мо ай фалон ҷое мега барои консултатсия барои фалон қавру бало мақсад сум дар кора хулоса и аввал мессенҷа ба дигар ба дигар номерига занг мезана ба ҳамин раҳ сум кор мекуна фреб мекуна бо болои и чандин бародаро вақте суратша монда будам чандин бародаро шикоят карданд ки сум гирифтагӣ гирехтагиай бародари азиз вақте суратша мондам бародарош алоқада баромаданд ҳатто падараш барои чи майра оқи падар навистимаш ин шахсият оқи падар навистимаш вақте падараш баромад гуфт майра оқш кадаги ма гуфт уже аи безор шидаги маи фарзанд ки муддати 10 сол шида Тоҷикистон нестай ҳар рӯз гуфт мулесо дари хона меоянд ай пишти ҳами мақсад шикоят аст ҳар рӯз дар адело заявление мерасанд ай пишти ҳами и дар Россия мардума фреб мекуна ҳамсояҳоша ҳамқишлоқиёша ҳамсоя қишлоқиёша фреб мекуна ҳам касое ки мешиноса ҳамаша фреб кардагия сум гирифтагия гирехтагия аз ҳамаи бародаро хоҳиш мекунам ҳамин видеоро лайк монен ва паделитса кунен то ҳамин бародараш мегӯям гар чанда чиам боша Гулмаҳмадов Алиҷон ном дора бародарои азиз то ҳамин шахсията мо пайдо кунем бародарои азиз бениҳоят муҳимаи ма аллоҳ шоҳида 6 моҳ ма намехостем як тоҷика рӯи экран бирорам ки бигӯм фалон хеле не ки маҷбур шидам вақте сураташо ёфтам дар хидаш роӣ кардам гуфтам ки агар ки мақсад ба хубӣ набурӯ ҳамин ислоҳ нашай мақсад ман мегирам видеот мекунам бовар мекунӣ на занамо на модарамо на аҳли авлодамон ҳама маҳқурат кард телефонша кашт ҳамин қама 6 моҳ илтимос кардам аканака корот хатоай не ки нафаҳмид аллоҳ шоҳида ҳамин одама биёвем ҳамрӯз ин видеоро ма удалӣ мекунам ман ин видеоро на барои лайк мекунам на барои просмотр мекунам ҳамрӯз биёем ҳамрӯз ҳамин бародарро биқапан ҳамин бародар ислоҳ шава ман ҳамрӯз ҳамин видеоро удалит мекунам бародари азиз ба ҳамин хотир бародари азиз чӣ қадаре метонен ҳамин видеоро лайк монен паделитса кунен касе ки дар ки ҷое ки мебина бо мегӯм ҳар вақт дар ҳама видео мегӯм касоите ки билети самолёт дар кора номери авиакасамай ва касе ки ҳамира мебина дар ҳамин номери авиакаса мо занг бизанен ҳатман занг бизанен ин ҳамин номери авиакаса дар пои мемонад номери авиакасаи мо илтимос дар ҳамин номро касе ки ҳамира мебина занг бизанен ман мегӯм бо мегӯм бародар касоите ки билети самолёт дар кора ба тамоми дунё авиакасаи мо дар хизмат ҳастай аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.